ассалому алайкум дӯстони азизи гиромӣ, ҳамкорони азиз, тамошобинони азиз, он шахсоне ки ҳама вақт канали моро тамошо мекунед, ҳама вақт кори моро меомӯзед ва он шахсоне ки нав ба канали мо аъзо шуден, ҳар як шуморо аз сидқи дил пешвоз мегирем. Он шахсоне ки нав ба ширкати Фабелик аъзо шуда, нав кори моро омӯхта истодан, нав бизнеси моро омӯхта истодан, ҳамаи шуморо аз сидқи дил дар имрӯзанги омӯзиш пешвоз мегирам ва имрӯз мо бо шумо дар бораи системаи кори ширкати Фабелик суҳбат мекунем. Яъне ки компания Фабелик чӣ хел бизнеси худашро пеш мебарад ва барои чӣ ману шумо ба компания Фабелик лозиме, барои чӣ компания Фабелик ба ману шумо лозим аст. Дар бораи ҳамин чизҳо мо бо шумо камтар суҳбат мекунем, барои ин ки шумо фаҳмем ки яъне ки дар ширкати Фабелик чӣ хел корро пеш бурда мешавад. Дар бораи ҳамин чизҳо суҳбат мекунем ва боз дар дигар видеоҳо боз мо хубтар дар бораи корро пеш бурдан, дар бораи ба даромадҳои баланд баромадан, дар бораи ин чизҳо боз мо бадтар суҳбат мекунем. Имрӯз бошад просто дар бораи ҳамин чизҳо суҳбат мекунем ки дар бораи системаи кори ширкати Фабелик чӣ хел мо ба якдигарамон фоидамо мерасад, яъне ки чӣ хел ману шумо фоидамон ба Фабелик, Фабелик фоидаш ба ману шумо мерасад. Дар бораи ҳамин чизҳо мо бо шумо суҳбат мекунем. Биёед аввал мебинем ба бизнеси оддӣ, яъне ки классический бизнес мегӯем. Бизнеси оддие ки чӣ хел маҳсулоте ки дар ягон завод мебирояд ба дасти харидор, яъне ки дасти ману шумо ба расида мебиёяд. Биёед аввал дар бораи дар системаи бизнеси оддӣ бо шумо суҳбат мекунем. Мана масалан тасаввур кунед, ягон намуди истеҳсолот ҳастай, ягон намуди заводе ки мисол намедонам, мисол заводе ки ягон духӣ мебирорад, ёки биёед мана заводе ки ягон дору мебирорад, фарқ надорад. Биёед мисол просто духӣ мебиромадаги завода ман мисол мебиёрам. Мисол ягон намуди духӣ биромад, мана масалан ягон намуди духия мегирем, Шанел мисол. Заводи Шанел ягон намуди духия бировард, мумкин дар заводаш ҳамин духӣ биромад, биёед сомонӣ ба мегирам барои ин ки шумо ба хубтар фаҳмонтар шавад. Мумкин дар заводаш биромад гӯем ки 50 сомон, ҳамин духӣ 50 сомон биромад. Масалан то он вақте ки ҳамин духӣ ба дасти мо омада мерасад, аз чанд даст мегузарад. Мана масалан аз чанд дасти посредник, мисол ҳамин духӣ аввал мебиёяд, ҳамин духиҳо ба дасти крупни оптовик, дар болои ҳамин духиҳо пули худаша мемонад, ҳаққи худаша мемонад. Ана баъд мебиёяд ба дасти гӯем ки мисол средний оптовик. Ино посредникое ки ҳамин духия то ба магазин овардан аз дасти чанд кас мегузарад, ку ҳамаш ҳамин пули худаша мемонад. Мисол ки мебиёяд ба дасти ки ба мелки оптовик, мебиёяд ба дасти мелки оптовик ҳам суми худаша мемонад. Мисол ана баъдан мебиёяд ба дасти ки магазин ҳам суми худаша мемонад. ана баъдан аз мағоза ки мехарад, ману шумо мехарем, яъне ки харидоро аз мағоза ҳамин чиза мехарад. Мумкин 50 сума чиз то ки магазин ба мебиёяд мешавад мисол 500 сомон. Мумкин 500 сомон ба мо 50 сума чиза 500 сомон ба мехарем. яъне ки дар инҷа бинед ки чанд қа одам аз хариди мо фоида гирифтода, чанд қа пул мо лишни додестем. Плюс анамин завод чикор мекунад, суми беҳад калона сарф мекунад барои реклама ки мисол духиҳои вая, доруи вая, намедонам либосаи вая дар телевизорҳо нишон диҳад, дар мисол ки ҳар гуна блогерҳо реклама кунанд, дар рекламаҳоша мо дар кӯчаҳо бинем, суми беҳад калон сарф мекунад ва барои ҳамин сумаша чикор мекунад, барои ҳамин реклама сарф кардаги пулаша бировардан ба дар болои ҳамин маҳсулот нархаш мисол ки мемонаду нархаша мебардорад. Шумо агар аҳамият додаги бошед, ягон техникаи навам вақте ки нав мебурад, якум выпуск сифаташ зур мешавад, одамо ки мехаранд кимчанд сол истифода мебаранд. ана баъд оҳиста оҳиста рафта сифаташ паст мешавад, нархаш баландтар мешавад, сифаташ пасттар мешавад. анамин хел ин барои чӣ мешавад? Барои он ки истеҳсолкунандаҳо анамин завод пули беҳад калона ба реклама сарф мекунад ва барои ин сифати маҳсулоташ паст мешавад ва гӯем ки нархашам боло мешавад. Агар ҳамин чиза аҳамият додагӣ бошем ва ин ҳамин хел
система ки қариб ҳама кор мекунад. Ина ҳамаи одамо медонанд. ана кунун биёед ман шумо бози дигар системаро нишон медиҳам. вақте ки на магазин ҳастай, яъне ки магазине ки мо рафта харидорӣ мекунем, на ягон посредник ҳастай, ҳамаи инои мо кур мекунем. посредникои ҳамаша кур мекунем, аз байн кур мекунем ва фақат мемонад завод, мисол завод мемонад ва мемонад харидор. яъне ки ҳастами хеле ширкатҳое ки истеҳсолкунандаҳое ки чикор мекунанд, ина бо забони русӣ прямой продажа мегӯяд. агар ки шунидагӣ бошед, компания прямых продаж мекунад, яъне ки ай завод ки биромад маҳсулот рост ба дасти харидор меравад. ягон кас болош ба суми худиша намемонад, ягон кас фалшивӣ карда наметавонад, рост ба дасти ману шумо омада мерасад. яъне ки ай завод ягон чи биромад ба гӯем ки 50 сомон биромад, ягон намуди духӣ, ягон намуди намедонам витамин, либоса фарқ надорад, рост мебиёяд 50 сомон ба дасти ману шумо. анакунун як савол, шумо ба 50 сум ай заводаш биромадаги чиз ба 50 сум дода харидорӣ кардан беҳтара, ёки 50 сум биромадаги чиз ба намедонам 100 сум, 150 сум то 500 сомона пул дода харидорӣ кардан беҳтара. албатта вақте ки ин хел харидорӣ мекунем, бисёри пули шумо эконом мешавад, ҳам чизи босифата истифода мебарем барои он ки чиай мисол ягон кас посредник неста, фалшивӣ карда наметавонад. анамин системаи кории ширкати Faberlic, яъне ки ширкати Faberlic анамин хел кор мекунад. яъне ки ҳар яки шахс метавонад бе пул ба сайти ширкати Faberlic ном нависта шавад ва ҳамаи маҳсулотҳояшро арзон заказ кунад, бо нархи заводской заказ кунад ва боз тӯҳфаҳои бехат хушрӯ гирад. барои чи тӯҳфаҳои қимат метиҳад компания? барои он ки сумаша ба реклама сарф намекунаду ба зиёд намудани харидоро ва ҳамаи сумаша ба сифати маҳсулоташ сарф мекунад. барои ҳамин сифати маҳсулоташ хубай, ҳам метавонад ки одамоба вақте ки пул дорад, одамоба ҳамин хел падаркаба чизои хушрӯ чиҳад. мисол ки чизои 200 сомон меистад, 100 сомон меистад, 300 сомон меистад, ҳамита падарка кунад. ба фикри ман фаҳмидем. чӣ саволҳое ки мешавад ҳатман дар комментария нависен, ё ки ба он шахсоне ки шумо ба ҳамин видеоҳоро равон кардаган ҳатман саволҳои худро нависен. ана кунун ин системаи кории ширкати Faberlic ва боз ҳар як ширкати Faberlic реклама ба ки пул сарф намекунад, чӣ кор мекунад? ба шахсоне ки хоҳишманданд ба ҳамкорӣ даъват мекунад. яъне ки чӣ хел мегӯяд ки мана масалан гӯем ки дар мисоли Алишер мехоҳад ки бизнеси худашро созад. мисол ки ширкати Faberlic ки шартнома мекунад, чӣ кор мекунад? ба дигарро дар бораи маҳсулотҳои ширкати Faberlic ва маълумоти расмиро дар бораи ширкати Faberlic дар байни мардум паҳн мекунад. яъне ки чӣ маҳсулотҳое ки барои худаш маъқул аст, ба хишу табуро шиносош мегӯяд. мисол он чизое ки дар ширкати Faberlic ба мардум пешниҳод мекунад, ҳамин чизҳоро ба мардум паҳн мекунад, маълумоти расмиро паҳн мекунад дар байни мардум ва хоҳишманданро ба ширкати Faberlic аъзо мекунад ва ҳамин хел харидорҳо пайдо мешавад ба ширкати Faberlic. тариқи рекламаи бепул ҳамин хел гӯема мешавад ва ин одамое ки аз ширкати Faberlic харидорӣ мекунанд, вақте ки харидорӣ мекунанд, компания Faberlic ба Алишер барои он ки мисол ки компания реклама кард, компания ба харидор овард ва ки Алишер чӣ кор мекунад? пул метиҳад. аз хариди ҳар яки ҳамин одамо ай 3% то 23% ҳаққи Алишерай. барои он ки Алишер маълумот паҳн кардааст, компания ҳамкорӣ карда компанияро барои пешравии компанияи Faberlic кӯмак кардааст. анамин системаи ширкати Faberlic, яъне ки дар ин ҷо барои харидорҳо чӣ фоида аст? якум, ин маҳсулоти арзон бо сифати баланд. ҳама вақт дар ҳар як давру замон маҳсулоти босифат бо нархи дастрас дар байни мардум гӯем ки талаботи калон дорад. ана баъдан тӯҳфаҳои беҳтарин, ана баъдан маҳсулоти ки сифат, мисол ки вай алиш карда наметавонад, ягон кас фалшивӣ карда наметавонад. баъдан ҳар як шахс метавонад ки чӣ кор кунад?
кати компания фабрик анами хел ҳамкорӣ карда боз соҳиби даромад шавад. даромади қонуние ки мисол ки аз ин ҳамчун соҳибкор ҳар як шахс метавонад ки кор кунад ва қонунӣ даромад гирад. инҷа ба мисол ки компания фабрик ба пинҳон намекунад, ягон чизро ба ҷо намекунад. ҳамаш шаффоф, ҳамаш мисол ки содда оддӣ аст. агар ки як фаҳмед беҳад иншоалло кортон пеш меравад. ҳама ин қонунӣ аст. ташаккури зиёд ки то ҳамин қадар бо мо будед, тамошо кардед ва агар ягон хел савол пайдо шавад чӣ хеле ки гуфтагӣ будам дар комментариҳо нависед ё ки набошам ба он шахсоне ки ба шумо ҳамин видеоро равон карданд хатман нависед. саломату сарбаланд бошед. то видеоҳои навбатӣ саломат бошед.